Ассалому алейкум ба кулли мардуме ки видеои моро тамошо мекунанд. ҳар як шумо хоҳиш дорам ки подписат сара фаромӯш накунед ва лайки дигарам зер кунед бародарон. хуб пешравӣ кори мо шаванда бародарон. имрӯз 3 апрел айна молбозори Мискинобод бародарон. симка мекунем тамошо кунед. Мейда 1700 симига бу савдо мешавад 1700. Чанд сими гуфти яка? 1700. Нав омад ма инҷа. Ина яка 1700 мега. Бу савдо меша мода ана? Ҳамаш мода ина. Ина барра яка 1200 симига. Чандиш кадан? 2300 кадия надода барои фарбича мебарим мекиши мезани ина ширбоз ина чанд сим янака иша 2000 мега уша 2200 бигзан ё не бигзан гуфте ҳоҷи не бигзан иш бигз ба омр ҳоҷи гапро дактор нест раст ҳоҷи тугури шак гуфтеста ки бигз набудан шак тугури ҳам моло хушруан бо савдо мешан да севни мазори нара намаша қишқорои фасон зур ина севни мазори шу мега буни кадаги бозор чанди ка бозор чанд сими ка девними кадиам бозор надода ҳоҷи сетиш барабда шишак ширук чанд симия айна меша то 1100 сим 1200 сим харидор шава мекин айна 100 сима кадом мақбула ина номеро телефон та мегӯй биё ина якара ман файзулобод ҳам Мискинобод любой ҷо занг бизанӣ дора бисёр дора занг бизанӣ чӣ хоте дар корши пассаяни мекорт набуд мекуна шаваи рӯзаи занг бизанӣ номеро чандай 938 110314 номероша мебинум бародаро кадме дар кор меша занг бизана ина молои хушру фарбе шаваи рӯзаи любой бина дар кор меша мегири бозораш дад мекӣ мера инам яка инаи бародаро молои якай саичоай инаи братишкай кан тарак ай шармаи детарши сионка деши яка сан бо дори бо ми ҳастай бо любой время занг бизанан ҳар вақта боре занг бизанан ҳастай сифе чанд симай 1010 сим фурухтаи сифеда ина 800 950 ина иш 8 гуспанда девни мазори якшко чанд симия нака девни мазория барадор бидяни на бародаро кай барош девни мазори мега ина молоям братишка буда ина чанд симишун гуфти девни мазори мега ина ба бараша молои гиҷоан молои гилтепа буда ина бародаро хеле арзон шудеста хай харобтарш арзон фарбеш қимат занг тамошо кунем бара чархош созайш девни мазори мега хай бу савдо мекунам исмиян очабача чандия очабача чандия 2000 ба бараш ина будаи яка бу хеле арзонтар буда ина ба гусмандаи ошан ба бараш 2000 бу харидор бош савдо меша ина молои қашқараа бародаро номеро чанд симиян ҳам се хар хароро айна хар бисёр шуда бузург даба чанд симиян сета
Aytı kadmo çansım ya. Zafa. Şansım yanıyor. Yine govaka haftini mega salaş moda bu savdomuş. Yakın bu salaş. Jo siz haf mega nerede? Salaçaş makinesi. Yine yaka haş hazır mega gova. Yine egu salaçaş. Şaşinim hazır şkay buzur. Bu ne çocuğun kusuru. Çandı şimdi güftü yaka? Bu se iş şaş. Çorni muşun. Bu savdomuş ha. Kaçay ben geç bir kaçay şuru Çansımya. Çansımya. Jura Sevni Mazori. Sevni Mazori megayına yaka. Bu savdomuş. Bu keseyim. Koyun sürü bu da. Ne yakka ala çans mı? İşi. Ne yaka emumadi de grek. Bertar karen grek bura. Ey naş. Çandi güfti yakay savzali? Biraz zor haştadi uç sevini mega. Modan. Bu kaçaran sevini mi? Ne bu kaçar? Bu mu milad durana di khila arzun shay bu. Baroy aylog zura.